Ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Дом Тиҷен. Номи ман Шаҳром. Имрӯз мо қарор дорем дар қафои доми Мила намода ва пешкаши шумо як хонаи фурӯширо мекунем. 5 хонага мебошад бо масоҳати умумии қариб 180 метри квадратӣ. Навора ҳатман то охир тамошо кунед дӯстони азиз, хонаи аҷоибот мебошад. Инҷо ҳоҷатхона ва ванна, спальни, детский, меҳмонхона, кухни. Инҷо дӯстони азиз боз яктаи дигар спальни мебошад. Инҷо бошад панҷум ҳуҷра. Марҳамат, ба навбат сар мекунем. Инҷо ҳоҷатхона мебошад. Обши агар гирем, хона 2 ҳоҷатхонаву якта ванна дорад. Дуюм ҳоҷатхона ва ванна. Аз инҷо ҳам дар дорад. Мегузарем ба якум ҳуҷра, яъне спальни. Чӣ хеле ки мебинед, ремонти бениҳоят хуб дорад. Хона айрои ҳуҷрат 120 метри квадратӣ мебошад, лекин на самом деле 150 квадрат аст. Плюс 30 квадрати дигар терраса мебошад. Обши 180 квадрат. Аз инҷо дӯстони азиз, як дари дигар ба ҳоҷатхона ва ванна даромада мешавад ва худи ҳуҷра. Мегузарем ба дуюм ҳуҷра детский. Хона тёпли пол дорад, бо чизу чораш фурӯхта мешавад. Медроину зиндагӣ мекунед. Дар даҳум ошонаи бинои новостройка. Складам дорад ва парковкаам дар подвали ҳамин бино дорад дӯстони азиз. Дар ҳамин нархи хона дохил аст. Камтар пас интизор бошед, нархи хона эълон мекунем. Инҷо бошад дӯстони азиз, зал мебошад. Мегузарем ба кухни ва чӣ хеле ки камтар пеш гуфтем, бо чизу чораш фурӯхта мешавад. Аз кухни мегузарем ба терраса дӯстони азиз, қариб 30 метри квадратӣ мебошад. Шумо инҷоя метавонед ба ҳазур ба ягон ҳуҷра табдил кунед ё ин ки ҳамхемонин шавад. ина дӯстони гиромӣ, худи бинои Мила намода мебошад. Дар назди ҳамин бино, аниқтараш қафои ҳамин бинода. Мегузарем ба чорум ҳуҷра. Чорум ҳуҷра утоқи корӣ мебошад. ва охирон панҷум ҳуҷра спальни. маълумоти хонаро боз як бори дигар такрор мекунем. 5 хонага бо масоҳати 150 метри квадратӣ плюс 30 метри квадратӣ терраса дорад. Обши агар ҳисоб кунем 180 квадрат мешавад қариб. Дар даҳум ошонаи бинои новостройка ҷойгир аст, плюс склад дорад ва парковка, яъне ҷои мошинмонӣ дар подвали ҳамин биноям дорад. Дар ҳамин нархи хона дохил аст. евро ремонт кардагиев, стили хай-тек, бо чизу чораш фурӯхта мешавад. Медрои зиндагӣ мекунӣ. Хона тёпли пол дорад, вайфай дорад, камераам дорад. Хай свет, об, отоплени ҳамаш 100% мебошад дӯстони азиз. Нархи хона $110,000 бо савдо мешавад. Агар айрои квадрат ҳисоб кунем, $611 сари ҳар як квадрат мехалтад дӯстони азиз, ки барои шумо инҷо ба ҳам 5 хонага, ҳам склад ва ҳам парковкаам дохил аст дар ин пул. ба сомонӣ 1,300,000 сомонӣ мешавад ё ин ки 7,813,000 рубл. Нархи хона арзон мешавад дӯстони азиз. Адрес кӯчаи Бобоҷон Ғафуров 33/33, ҳуҷраи 62. ана ин дӯстони азиз склад мебошад. қафои доми Мила намодада ҷойгир аст. аз номи канали Дом Тиҷе гап занед. Нархи хона арзон ҳам мешавад дӯстони азиз ва хона иваз ҳам мешавад. ба хона дар маркази шаҳр то ҳафтум ошонаҳа бошад ва бо масоҳати зиёда аз 160 метри квадратӣ бошад. бо ҳамин гуна хона ин хона иваз мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранаи дӯстони азиз. марҳамат, ҷошам ҷои хуб мебошад. дар назди қараболо ҷойгир аст дӯстони азиз, пушти яъне қафои доми Мила намода. марҳамат. мо боша хайру хуш мекунем дӯстони гиромӣ. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. то боздид барори кор шумода. худо нигаҳботон боша.